салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали мо. Бисёр хурсанд ҳастам ки шумо меҳмони канали мо шудем. номи ман бошад Нилуфар. боварӣ дорам ки бисёр аз шумо мана мешиносанд, медонанд, зеро ин аввалин видеои мо нест дар YouTube. барои чӣ ин каналро мо кушодем? рости гап хела ва хела шуд ки ман мехостам як канали алоҳида кушом, яъне канали влогавӣ, лекин ҳеҷ вақт намешуд ва ҳозир вақти соаташ шуду бо ин канала кушодем. ва ҳам дар канали Арзанда бисёр аз тамошобинон менавистанд ки барои чӣ шумо пухтупаз дигар намекунен, суҳбат намекунен. рости гап ман пухтупаз ва суҳбатҳоро бас накардам, фақат ин ки имконият набуд ин хел видео карданда, барои ҳамин фақат влог мекардам. ва рости гап боз намехостам ки канали Арзанда пур аз влог шавад. охир вақтҳо ҳам хел шудагӣ ҳастай. мехостам ки як канали алоҳида бошад ки дар он ҷо танҳо влог кунем. акнун влогҳо танҳо дар ҳамин канал мешаванд ва дар канали Арзанда бошад, ҳаракат мекунем, боз ҳамроҳ пухтупаз мекунем, суҳбат мекунем ҳатман. рости гап ба худи ман беҳад маъқул аст ҳамин влог ҳам тамошо кардан ва ҳам видео карданаш. барои ҳамин хотир ман хостам ки як канали алоҳида кушом ки дар он ҷо танҳо влог бошад ва ҳам вақте ки масалан ман ягон ҷо мерафтам ё ки умуман мехоҳам ягон чӣ гап задан, фикрҳои худро баён кардан дар ҳамин влог гӯем. ман намекардам, бисёр вақтҳо намекардам, яъне ман рамка доштам ки ин влог барои канали Арзанда ҳаст. барои ҳамин хотир ман ҳаракат мекардам ки дар влогҳо фикрҳои худро бисёртар баён накунам ва ҳар хел чизоя видео накунам гуфта. барои ҳамин низ дар канали Арзанда дер видеоҳо мешуданд ва ҳам влог осонтар ҳаст гӯем, бе ягон тайёрӣ. ҳамин хел телефонро мегирию видео кардан мегирӣ, фикрҳои худатро гуфтан мегирӣ. барои ҳамин хотир осон ҳаст ва дар канали Арзанда низ ман ҳам хел видеоҳо бисёр мекардам. охир вақтҳо беҳад бисёр шудагӣ ҳастанд. барои ҳамин гуфтам ки бас биёен хубтараш як канали дигар кушоем ва дар он канал озодона ман фикрҳои худро низ баён кунам ва чизе ки хоҳам масалан видео карда, съёмка карда барои ҳамин влог монам гуфта. барои ҳамин хотир ин каналро мо ҳамроҳи шавҳарам кушодем ва ҳозирашда ман худам танҳо видео мекунам. агар имконияташ шавад, шавҳарам низ видео мекунанд ва ҳатман ман ҳаракат мекунам ки видеоҳо тез шаванд. 4-5 рӯзая як видео карда напартому, балки ҳар рӯза ё ки 2 рӯза, 3 рӯза видео ҷамъ карда ба шумо пешниҳод намоям. ва тамошобинони гиромӣ, шумо низ ҳатман фикрҳои худро дар комментария баён кунед. ман ҳамаи комментариҳои шумо мехонам. ягон саволҳо бошад, ман ҳаракат мекунам ки дар видео ҷавоб диҳам. агар ки ягон ҷавобаш кӯтоҳ бошад, агар ҳатман комментарияда ҷавоб медиҳам. ва боз як чизи дигар, тамошобинони гиромӣ, обуна шуданро фаромӯш накунед ва лайк монданро низ. ана мехел тамошобинони гиромӣ, хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.